агар дер монди баъд нагӯ ки мо чӣ ба дер мондем ай бозӣ хабардор нестем. числои 22 соати 20:00 финал ҷанбаст бозии Mercedes E-класс 6C S AMG полни фул комплектация бародар аст. як намуди бозӣ мегзара ки ягонтаи шумо дар ягон ҷо ажидат надоштем. Бозӣ дар байни халқ. Ман боз шуморо мегӯям кадом нафаре ки маро тамошо дорен, ман не шумо биёин бигзаронен. Гуфтумтонаку мемонам ҳамаша тайёр мекунам. Я тадбиё аисш биги, я тадбиё аисш биги кадомида ки насиб куна ин мошинча ва чӣ туҳфое ки мо мондагем оши ҷонтон шавад. 1800 билетай 1900 туҳфаи бародар азиз. Ҳар як нафаре ки чипта харидорӣ мекуна соҳиби як туҳфа мешавад. Братои ман, ин шанси шумоай. Ассалому алайкум бародар азиз, подписчикои гиромӣ. Я лайк, я коммент, я подписация дар телеграми мо баҳри шумо бародароиҷон. Ҳатман лайк, коммент, подписацияро бикунем бародар азиз. Бозиро тамошо кунед. Мошинча главни шоҳҷоиза бародар азиз. Ҳаматон медонед. Просто бидро як дона чипта харидорӣ ки бахти хитабсан. Рафтем як бора обзор. братои ман, шерои нар, нигоҳ кунед рӯзи бозӣ миллион фоиз инам хеле аниқ шудагай баҳри шумо бародарҷоно. Мақсад ки ин як бозие ки шумо просто хеле чӣ бигӯм ажидат надорем. 1800 билетай 1900 туҳфаи бародар азиз. Ҳар як нафаре ки чипта харидорӣ мекуна соҳиби як туҳфа мешавад. Братои ман, ин шанси шумоай. Мақсад ки рӯзи бозиро уже мо давно монда будем. Ана нигоҳ кунед чанд рӯзи дига мондаед. Числои 22 соати 20:00 ба вақти Москва, 22:00 ба вақти Тоҷикистон финал ҷанбаст бозии Mercedes E-класс 6C S AMG полни фул комплектация бародари азиз. Ҳозира худаш дани момент кадом нафаре ки маро тамошо дорен ҳам болои экрана нигоҳ кунем бародари азиз. 354 10 10 ин номерои ана WhatsApp ай, номерои картай, номерои мақсад ки ана картои российские бародар азиз. Ана да параи дигаш 556 00 58 57 и картаи Душанбе Сити бародар азиз. Да Душанбе Сити сум мепартоен, да WhatsApp чек шав мепартоен, тамом. Бозида бародар азиз, метонид та биёи иштирок кунӣ, бозӣ дар ресторан мешава. Ба шоҳиди ҳама халқе ки ҳай мара тамошо дорен, ба шоҳиди ҳаматон мешава братои ман. Главни туҳфаи асосӣ бародар азиз, ин мошинчаи кроми и 99 донаи дига ана плай бародар азиз. 99 дона 100 000, 50 000, 20 000, 15 000, 10 000 инам хали. Просто успед ки бародари азиз ҳозира худаш шанси хитай даст нате бидро чиптата харидорӣ ки бародари ҷон. Агар дер монди баъд нагӯ ки мо чӣ ба дер мондем ай бозӣ хабардор нестем. Ба ҳамин хотир ти тамошо дорӣ амраи барта бигир роиш ки рафтӣ. шерои нар, бародар азиз, шумо ждат дорен ки ин чӣ намуд мегзара ва чӣ хеле мегзара. Як намуди бозӣ мегзара ки ягонтаи шумо дар ягон ҷо ажидат надоштем. Бозӣ дар байни халқ. Ман боз шуморо мегӯям кадом нафаре ки маро тамошо дорен, ман не шумо биёин бигзаронен. Гуфтумтонаку мемонам ҳамаша тайёр мекунам. Я тадбиё аисш биги, я тадбиё аисш биги кадомида ки насиб куна ин мошинча ва чӣ туҳфое ки мо мондагем оши ҷонтон шавад. Фақат ҳаракат газават кунем бародар азиз. Просто шанси хитона ай даст натен. Ҳозира худаш бидроем бигинен. Ҳатман лайкҳоро бимонен. Рафтем далши тамошо.